салом дӯстон ва боз як барномаи дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои барнома дар поёни видео мешавад. Вақте шумо регистратсия карданӣ мешавед, ҷа код пригласителя нишон метаҳад, ҳамин промокодро менависед ва шумо 75 коин падарка кор мекунед. ва ин менюи асосии шав ма 175 коин дорум. Просмотр видео рекламаро интихоб мекунед ва мо дар реклама нишон метаҳад. ва ин загруз кара ва реклама нишон даге ва озями реклама ки тамом шид на крестикаи тарафи дасти рост пайдо шид. Крестика интихоб мекунем, маҳкам мешавад ва ина баланси ма 1.75 буд, 1.79 шид ва ҳам хел пул кор мекунем. ва ин программа бо реферал дорад, рефералда медорем. Инҷа код приглашения дӯстонмон роӣ мекунем. Вақте регистратсия кардан ҳамин кодро задан ва ва ё 75 коин мегиранд, мо бошем 10% пули коркардагӣ ва ё пул кор мекунем. Ҳамин барнома мода 10% пул метаҳад. ва барои плотона гирифтан вестиро интихоб мекунем ва инҷа дар кашлоки пайр плотона метавонед гирифтан. минимал каш 300 коин аст, 100 коинаш 1 рубл мешавад. ва инҷа рақами пайртонро менависед, поёниш дар чанд коине ки кор кардаги бошед менависед ва pay out-ро интихоб мекунед ва пул дар баланси шумо мегзарад. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.